Судновый отхождением азой бартин. Салом алейкум, марҳамат шинед. маҷлис судӣ кушода эълон карда мешавад. баррасӣ мегардад парвандаи ҷиноятӣ нисбати судшаванда Раҳимзода Умари Умед бо моддаи 338 қисми 2 кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон. шоҳидони ҳозиршуда аз ҷо хезед. хоҳишмандам то пурсишатон толори маҷлисгоҳи судиро тарк намоед. шахсияти судшаванда муайян карда мешавад. судшаванда аз ҷо хезед. насаб, номи падаратон. Раҳимзода Умари Умед. рӯз, моҳ, соли таваллуд. 22 июли соли 1988. ҷои таваллуд. ҷои таваллуд ноҳияи Қубодиён. миллат. Миллат тоҷик. вазъи оилавиятон. Оиладор. соҳиби 5 фарзанд. қаблан суд шудаед? Не, суд нашудам. ҷои истиқомататон. ҷои истиқомат деҳаи Заркамар, ҷамоат деҳоти Заркамар, ноҳияи Қубодиён. фикри айбдоркуниро гирифтаед аз прокуратураи ноҳия? ҳамин як коғаз додагӣ буданд дасти адвокат. кай гирифта будед? тахминан як моҳ пеш. раиси кунанда Назариён Абдураҳим, котиби маҷлиси судӣ Каримзода Азиз, айбдоркунандаи давлатӣ Суҳроб Тоҳирӣ, судшаванда Раҳимзода Умар, ҳимоятгар Ҷалилзода Восеъ, ҷабрдида Саидзода Мирзо, шоҳидон Обидзода Абдураҳмон ва Зиёдализода Умед. ба шумо тибқи талаботи моддаи 47 кодекси мурофиаи ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқу ӯҳдадориҳоятон дар мурофиаи судӣ фаҳмонида мешавад. шумо ҳуқуқ доред дар муҳокимаи судии суди марҳилаи якум ва кассатсионӣ иштирок намоед, сухани охирин гӯед, бо протоколи маҷлис судӣ шинос шавед ва ба он эърод пешниҳод намоед, аз ҳукм, таъинот ва қарори суд шикоят намоед, нусхаҳои шикоят ва пешниҳодҳои ба парвандаи ҷиноятӣ овардашударо гиред ва ба онҳо норозигӣ изҳор намоед, дар баррасии масъалаҳое ки ба иҷрои ҳукм вобастаанд иштирок намоед. ба шумо ҳуқуқҳоятон фаҳмост судшаванда? Фаҳмост. марҳамат шинед. ҷабрдида аз ҷо хезед. ба шумо тибқи талаботи моддаи 42 кодекси мурофиаи ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқҳоятон фаҳмонида дода мешавад ки шумо ҳуқуқ доред далелҳо пешниҳод кунед, дархост ё раддия изҳор кунед, бо забони модарӣ ё забони дигаре ки медонед нишондод диҳед, аз кӯмаки тарҷумон ройгон истифода баред, намоянда дошта бошед, бо протоколи амалҳои тафтишӣ ки бо иштироки шумо гузаронида шуданд шинос шавед ва ба онҳо эродҳо баён кунед, бо протоколи маҷлис суд шинос шавед ва нисбат ба он эродҳои худро изҳор кунед, аз амал ё қарори суд шикоят намоед. ба шумо ҳуқуқҳоятон фаҳмост? Фаҳмон. марҳамат шинед. суд ба тафтиши судӣ шурӯъ мекунад. сухан барои асоснок кардани фикри айбдоркунӣ ва айбдоркунандаи давлатӣ дода мешавад. марҳамат айбдоркунандаи давлатӣ. мақомоти таъқиби ҷиноят барои он нисбати Раҳимзода Умари Умед парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуда айб эълон кардааст ки ӯ дидаю дониста ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши меъморию шаҳрсозии ноҳия барои сохтмони манзили истиқоматӣ иҷозат дода нашуда дар ин бора қарори дахлдор қабул нашудааст, бархилофи талаботи моддаи 22 кодекси замини Ҷумҳурии Тоҷикистон ки замин ба шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ дар асоси қарорҳои мақомоти дахлдори ҳокимияти иҷроия мувофиқи моддаи 26 ҳамин кодекс дода мешавад амал намуда моҳи апрели соли 2018 аз тарҳи рақами 63 харитаи заминистифодабараи хоҷагии деҳқонии Бобои Эргаш воқеъ дар деҳаи Заркамари ҷамоати деҳоти Заркамари ноҳияи Қубодиён қитъаи замини корами обиро худсарона ишғол намуда гирду атрофи онро маҳкам карда дар он дар масоҳати 80 метри мураббаъ таҳкурсии бетонӣ иборат аз 3 ҳуҷра барои манзили истиқоматӣ сохтааст. бинобар ин нисбати Раҳимзода Умари Умед
برای ساختمان خودسرانه در قطعه زمین خودسرانه اشغال نموده نوابسته از تطبیق جزای مأموری عیب اعلان کرده شده است. محترم سود، من همچون هیئت بروکرای دولتی عیب نسبت رحیمزاده عمر امید اعلان شده را دستگیری میکنم و از سود خواهش میکنم که پرونده مذکور ماهیتاً بررسی کرده شود. саломат бошед, марҳамат шинед. Судшаванда аз ҷо хезед. Моҳияти айби эълоншуда ба шумо фаҳмост? моҳияташ фаҳмост муҳтарам суд. Ва худатонро ба айби эълоншуда гунаҳгор мешуморед? Не, ман гунаҳгор нестам. Замини бекорхӯбидаро ман гирифтум обод кардам. Шумо худ доред нишондод диҳед, надиҳед ва шумо огоҳ карда мешавед ки тамоми гуфтаҳои шумо ба муқобили шумо истифода мешавад. Фаҳмо? Фаҳмост. Нишондод медиҳед ба суд? муҳтарам суд, ман ҳолати корро ҳамашон нақл. Марҳамат карда ба суд нишондод диҳед. шахсан худам дар оилаи серфарзанд таваллуд шудам. ман дар оила фарзанди шашум мебошам. 5 бародарони ман худашон алоҳида манзили истиқоматӣ дошта, оиладор шуда зиндагии мустақил мебаранд. ман шахсан худам оиладор буда дар таминотам 5 фарзанди хурдсол дорам. айни замон дар ина аллакай 30 дар омадам дар хонаи падару модарам то ин ҷониб зиндагӣ дорам бо 5 нафар фарзанди хурдсолам. бар замин боз додари кенҷа ки бо оиладор низ мебошад, соҳиби 3 фарзанд дига мебошад. аз сабабе ки ҳамон ҷо нахондем бо мардикорӣ машғулам. ҳамин моҳи апрел буд омадум ай мардикорӣ. ҳабат дар назди хонамо замини бекорхобида буд. ҳамҷо гирифтум ки фикр дар сарм омад ки ҳамҷо як манзили истиқоматӣ соз кунуму ҳамҷо зиндагӣ мустақил барам. ки ба ҳамҷо гирифтум 10 сотиқ буда, ҳамҷо иҳота кардум, такурсӣ сохтум, як 3 ҳуҷра да. як тахминан масоҳати 80 метри мурабба. рӯзе буд ки дар саҳро кор кати машғул будум, ҳамсарам занг зад, гуфт ки як 4 нафар мард омада, шумо пурсидеста. хона мебиём, акай мирзоро дидум, баъд 3 нафар дигар дар ҳамон ҷо будан, худшон муаррифӣ кардан, гуфтанд ки мо кормандони кумитаи идораи замин. ҳамон ҷо ман фаҳмидум ки гӯё ки ҳамон замини бекорхобидара ман худсарона ишғол карда бошам. ҳамон ҷо нисбатам акт кардан. баъд ҳамон ҷо ман фаҳмидум ки акаи мирзо нисбати ман ариза карда боша ки ҳамин замина худсарона ишғол кардааст. ман вақте ки иҳота кардам, таҳкурсӣ партофтам, ҳамин мардаки хуб мара медид, ягон бор огоҳ накард. муҳтарам суд, ман чандин бор ина огоҳ кардам, гуфтам ки ҳей умар, ин замини хуҷагӣ деҳқониай, ин ҳозир ай гардиши кишоварзиам қафо монда боша, мо ҳаракат карда истодем ки ина ба гардиши кишоварзӣ дарорем. гапи дурӯғ чида дорад дар суд. Судшаванда ба суд дода нашуд. баъд ҳамон ҷо як санад тартиб додан, имзо ман гирифтам. баъди ягон як ҳафта пас кормандони прокуратура ма ба прокуратура даъват кардам. баъд ба ҳамон манзил омадан, ҳамон ҷо дидам такурсира, ҳам аксбардорӣ кардаму ва инам кор то суда омад. ҳам кор кардам. хай замин бекорхобида буд, ман чи ҳуқуқи зиндагӣ кардан надорам. баъд марҳамат, ҳимоятгар ба судшаванда савол доред? ба суд маълум намоед ки оё шумо оиди гирифтани қидаи замин қаблан ба ягон мақомот муроҷиат карда будед? рости гап ҳамин чия ман сарфам намерафтам, таҳсилотам ки набуд, ҳамуна нафаҳмидам, ба ягон ҷо муроҷиат накардам, лекин баъд фаҳмидам, баъд дар оянда муроҷиат кардани мақсад дошт. аз кирдори содир намудатон пушаймон ҳастед? охир замини бекорхобида ман обод кардам, оли ҳеч насохтам, фақат танҳо таҳкурсӣ партофтам. ман чӣ кор кардам? охир чӣ гуноҳ кардам? айбдоркунандаи давлатӣ, марҳамат, ба судшаванда савол доред? оё шумо оиди қитъаи замини ишғол кардаатон ягон ҳуҷҷати ҳуқуқимуайянкунанда аз қабили қарори раиси ноҳия ё худ пешниҳоди ҷамоати деҳотро ба суд пешниҳод карда метавонед? ҳозир ман адвокатам савол дод, сарфан намерам ҳуҷҷата. яъне ки доред ё надоред? Не, ҳозир надорам, лекин дар оянда мекунам. сушаванда раҳимзода, оё барои сохтмони дар ин манзил ки шумо сарона ишғол кардед, шумо аз хоҷагии деҳқонии бобои Эргаш ягон иҷозат гирифтед? ӯ замини бекорхобида, охир Эргаш чӣ дахл дорад хоҷагии деҳқонӣ? ман замини бекорхобидара гирифтум. яъне шумо иҷозат гирифтед ё не? Не. кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон моддаи
338 худсарона ишғол намудани қитъаи замин ва сохтмони худсарона дар он. қисми 2 сохтмони худсарона дар қитъаи замини худсарона ишғол намуда новобаста аз татбиқи ҷазои маъмурӣ бо ҷарима ба андозаи аз 365 то 912 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 2 то 5 сол ҷазо дода мешавад. ҷабрдида аз ҷо хезед. нишондоди судшавандаро шунидед? шунидам. тасдиқ мекунед? тасдиқ намекунам. савол доред ба ӯ? савол надорам. марҳамат шинед. судшаванда шинед. суд ба пурсиши ҷабрдида шурӯъ мекунад. шахсияти ҷабрдида муайян карда мешавад. насаб, номи падаратон. Саидзода Мирзо. рӯз, моҳ, соли таваллуд. 1 январи соли 1958. ҷои таваллуд. ҷои таваллуд ноҳияи Қубудиён. миллат. миллат тоҷик. таҳсилот. таҳсилот миёнаи махсус. пеш сӯзагӣ ҳастед? суд нашидам. ҷои истиқомататон? ҷои истиқоматам деҳаи Заркамари ҷамоати деҳоти Заркамари ноҳияи Қубудиён. суд шуморо мувофиқи моддаи 351 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон огоҳ мекунад ки барои додани нишондоди бардуруғ ва ё саркашӣ кардан аз нишондод ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавед. фаҳмост? фаҳмост. дар дастхати шоҳидон имзо гузоред. марҳамат, котиб дастхати шоҳидон. судшаванда аз ҷо хезед. ҷабрдида судшавандаро мешиносед? мешиносам, ҳамдеҳам мебошад. нисбати ӯ ягон қасду хусумату ғараз доред? не ягон қасду хусумата ғараз надорам. тасдиқ мекунед судшаванда? тасдиқ мекунам муҳтарам. марҳамат шинед. ҷабрдида марҳамат карда ба суд оид ба ҳолати кор нишондод диҳед. дар асоси қонунҳои амалкунандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои ташкил намудани хоҷагоҳи деҳқонӣ ман соли 2007 ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Қубудиён ариза пешниҳод кардам барои ташкил кардани хоҷагии деҳқонӣ. аризаи маро раиси ноҳия қабул кард ва аризаи ман ба кумитаи заминсозии ноҳия фиристода шуд. дар он ҷо парвандаҳои оид ба истифодабарии замин тайёр шуданд ва ман аз ҳудуди ҷамоати деҳоти Заркамар аз заминҳои корами обӣ соҳиби 5 гектар замин шудам ва ба кишту кори зироатҳои ғалладонагӣ ва полизиҳо машғул мебошам. ҳамасола дар ҳамин заминҳои хоҷагии деҳқонӣ кишти зироатҳои номбаркардашударо мекорам ва ҳосили баланд мегирам ки барои пешбурди оилаи ман хело фоидаи калон доранд. хуб солҳои охир аз сабаби тоза накардани ҷӯи закашҳо 080 га замини хоҷагии деҳқонӣ ман ба гардиши ғайри кишоварзӣ дохил шуда буд. аз сабабе ки оби зерзаминӣ баланд буд, ҳамин имсол бо дастгирии идораи хоҷагии оби ноҳия як экскаватори тасмачарх оварда ҳамун ҷӯи закашҳоро тоза карда будем. замин аллакай ба гардиши кишоварзӣ дохил карда шуда буд. мо имсол мақсад доштем ки дар ҳамин майдони 080 га кишти шоле гузаронем. ҳамин ҳолат вақте ки ман ҳаракати ҳамин кишти шоле гузарондан мекардам, дидам ки ҳамин ҳамдеҳаи ман 010 га заминро гирдашро иҳота карда ҳаминҷода як таҳкурсии бинои истиқоматӣ бар 3 ҳуҷра бунёд карда будааст. ман ҳамина фаҳмондам ки умар рухи ҷадайшир нест. ака Мирзо чӣ гап дурӯғ мегӯ? судшаванда ба исо суд наомад аз ягон бор муҳтарам. марҳамат нишед. муҳтарам раис заррав ба идораи заминсозии ноҳия ариза пешниҳод кардам ки ҳамин қитъаи замини мана 10 сотиша ҳамдеҳан ишғол кардааст барои манзили истиқоматӣ. ана ҳодисаи кор ҳамин. марҳамат, айбдоркунандаи давлатӣ ба ҷабрдида савол доред? оё шумо ба судшаванда барои истифодаи қитъаи замини хоҷагии деҳқониятон ва сохтмони таҳкурсии манзили истиқоматӣ дар он ягон иҷозати расмӣ ё шифоӣ додаед? не ягон иҷозати расмӣ ва шифоӣ додагӣ нестам. марҳамат, ҳимоятгар ба ҷабрдида ягон савол доред? шумо ба суд маълум намоед ки қидаи замине ки судшаванда дар он таҳкурсӣ бетунӣ сохтааст, то сохтмони он қидаи замин дар кадом ҳолат қарор дошт? то сохтмони таҳкурсии ҳамин ҳамдеҳам гузошта ҳамин замини хоҷагии деҳқонӣ ман дар ҳолати ғайри кишоварзӣ қарор дошт. ҳам ҳолат замина ман корида наметонистам аз сабабе ки оби зерзаминӣ баланд буд. судшаванда аз ҷо хезед. нишондоди ҷабрдидаро шунидед? шунидам. тасдиқ мекунед? хисман.
дар кадом қисмат тасдиқ намекунед? ягон бор маро огоҳ накардад. лекин иҷозате ман савол дорам муҳтарам. марҳамат савол кунед. чӣ ба то 2018 ҳамун коркард накардину вақте ки ман ҳамуҷа хостам ки манзили истиқоматӣ соз кунам шумо дараваку коркарда медиҳед. вай аввал замини корам буд вай ҳамин солҳои охир ман гуфтам ки ай гардиши кишоварзӣ мондаак солҳои охир ки ҳамун ҷӯи закашоро тоза накардем барои вай аввал ман ай худӣ ҳамуҷа мегаштум медидум ки ҳамун замин бекорхобида буд охир. аввал бекорхобида набуд. ман ҳамуҷа такурсӣ партда ҳамуҷа биноҳо сохтӣ худа дуҷат дорӣ манзили истиқоматӣ сохтагиам мутанам манзили истиқоматӣ нест ва бошишгоҳи саҳровияи ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда дорад ба бинои сохтагии ман бошишгоҳи саҳровӣ мебошад барои истироҳати коргарон. марҳамат шинед. пристави судӣ ба толори маҷлисгоҳи судӣ шоҳид обидзода даъват карда шавад. шахсияти шоҳид муайян карда мешавад. насаб номи падаратон. обидзода абдураҳмон. рӯз моҳ соли таваллуд. 26 октябри соли 1991. ҷои таваллуд. ноҳияи дӯстӣ. миллат. тоҷик. таҳсилот. олӣ. вазъи оилавиятон. оиладор соҳиби 2 фарзанд. ҷои кор. муовини раиси кумитаи идораи замини ноҳияи қубодиён. пеш суд шудагӣ ҳастед? пеш суд нашудаам. ҷои истиқомат. ноҳияи қубодиён, ҷамоати шаҳраки қубодиён, кӯчаи исмоили сомонӣ, хонаи рақами 74. суд шуморо мувофиқи моддаи 351-352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳ мекунад ки барои додани нишондоди бардуруғ ва ё саркашӣ кардан аз нишондод ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. фаҳмо ба дастхати шоҳидон имзо гузоред. судшаванда ва ҷабрдида аз ҷо хезед. шоҳид судшавандаро мешиносед? судшавандаро вобаста ба ҳолати кор мешиносам. нисбаташ қасду хусумату ғараз доред? қасду хусумат надорам. тасдиқ мекунед судшаванда? марҳамат шинед. ҷабрдидаро мешиносед? ҷабрдидаро мешиносам. нисбаташ қасду хусумату ғараз доред? қасду хусумат надорам. ҷабрдида тасдиқ мекунед? марҳамат шинед. шоҳид марҳамат карда ба суд оид ба ҳолати кор нишондод дид. тибқи нақшаи корӣ ҳолати самаранок истифода бурдани қитъаи заминҳои ҷамоати диёди заркамар гурӯҳи корӣ бо сардории ман ҳамчун муовини раиси кумитаи идораи замини ноҳияи қубодиён ташкил карда шуда ҳангоми иҷрои банди нақшаи корӣ ва аз назаргузаронии заминҳо ошкор карда шуд ки судшаванда раҳимзода умари умед худсарона 0 дага қитъаи замини корами обии хоҷагӣ деҳқони бобои эргашро ишғол намуда дар он дар майдони 80 метри мураббаъ таҳкурсии манзили истиқоматӣ ибора аз 3 ҳуҷра сохтааст. оиди ин ҳолат санад тартиб додем. дар хусуси сохтмони худсарона дар қитъаи замини худсарона ишғол намуда ба унвони прокурори ноҳия гузориш пешниҳод намудем. марҳамат айбдоркунандаи давлатӣ ба шоҳид савол доред? шумо ба суд ҳамчун мутахассис маълум намоед ки қитъаи замини ишғолкардаи судшаванда дар кадом тар ҷойгир буда он ба кадом категорияи заминҳо дохил мешаванд? қитъаи замини худсарона ишғол намудаи судшаванда дар тарҳи рақами 60 заминҳои корами обии ҷамоати диёди заркамар ҷойгир аст ки он заминҳо тибқи ҳуҷҷатҳои ҳуқуқмуайянкунанда ба хоҷагӣ деҳқони бобои эргаш тааллуқ дорад. оё дар қитъаи замини номбурдаи шумо аз тарафи шахсони алоҳида ҳамчун замини наздиавлигӣ истифода бурдан мумкин аст ё не? мувофиқи қонун дар заминҳои корами обӣ сохтмони манзили истиқоматӣ манъ карда шудааст. яъне мумкин нест? мумкин нест. марҳамат ҳимоятгар ба шоҳид савол доред? ба суд шумо маълум намоед ки вазифаи кумитаи идораи замини ноҳия аз чӣ иборат аст? вазифаи кумитаи идораи замини ноҳия пеш аз ҳама назорати оқилона ва самаранок истифода бурдани заминҳо аз ҷониби заминистифодабарандагон мебошад. шумо ҳамчун муовини раиси кумитаи идораи замини ноҳияи қубодиён оё дар ҳудуди ҷамоати диёди заркамари ноҳияи қубодиён суҳбати вохӯриҳо оиди пешгирии худсарона қидаҳои замин бо мардум гузарондаед? кумитаи идораи замини ноҳияи қубодиён дар байни аҳолии ҷамоати мазкур бо мақсади баланд бардоштани сатҳи дониши ҳуқуқӣ ва маърифатнокии аҳолӣ
инчунин барои оқилона ва самаранок истифода бурдани заминҳо чандин маротиба корои фаҳмондагиро гузаронида аст. дурӯғ мегӯям муҳтарам суд. шаванда ба эҳсосот дода нашавед нишондоди шоҳидро шунидед? Шунидам муҳтарам. Тасдиқ мекунед? қисман тасдиқ. ва ба ӯ савол доред? Савол дорам. марҳамат савол. Ози дар ҳамин ҷо гуфтанд ки мо вохӯриҳо мегузаронем. Ягон бор ман надидам ҳамин каса. Танҳо ҳамун рӯз хонада омадан имзо гирифтан, ва ина як бор дига ина дастур. Ягон маҷлис гузарондагӣ нестам. оиди гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ далелҳо мавҷуданд. Шояд шумо иштирок накардин. Ба маълумот шумо мерасонам ки надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарӣ озод намекунад. кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 338 ғайриқонунӣ додани қитъаи замин қисми 1 ғайриқонунӣ додани қитъаи замин бо ҷарима ба андозаи аз 365 то 912 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 2 то 5 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муҳлати то 3 сол ҷазо дода мешавад. ҷабрдида аз ҷо хезед. нишондоди шоҳидро шунидед? Тасдиқ мекунед ва ба ӯ савол доред? нишондоди шоҳидро шунидам, тасдиқ мекунам, ба шоҳид савол надорам. марҳамат шинед. шоҳид дар толори маҷлис судӣ шинед. пристави судӣ ба толори маҷлисгоҳи судӣ шоҳид зиёдализода даъват карда шавад. шахсияти шоҳид муайян карда мешавад. насаб, номи падаратон? зиёдализода умед. рӯз, моҳ, соли таваллуд? 3 январи 1980. ҷои таваллуд? ноҳияи қубудиён. миллат? тоҷик. вазъи оилавиятон? оиладор, соҳиби 3 фарзанд. ҷои кор? бекор айни замон. таҳсилот? миёна. қаблан суд шуда ҳастед? суд нашидам. ҷои истиқомататон? деҳаи заркамар, ҷамоати деҳоти заркамар, ноҳияи қубудиён. суд шуморо мувофиқи моддаи 351 ва 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон огоҳ мекунад ки барои додани нишондоди бардурӯғ ва ё саркашӣ кардан аз нишондод ба ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашида мешавад. фаҳмо? фаҳмид. котиб марҳамат дастхати шоҳидонро пешниҳод намоед. судшаванда аз ҷо хезед. судшавандаро мешиносед? мешиносам. нисбаташ қасду хусумат ғараз доред? қасду хусумат ғараз надорам. тасдиқ мекунед? Тасдиқ мекунам. ҷабрдида аз ҷо хезед. мешиносед ҷабрдидаро? мешиносам. нисбаташ қасду хусумат ғараз доред? қасду хусумат ғараз надорам. тасдиқ мекунед? тасдиқ мекунам. марҳамат шинед. марҳамат оид ба ҳолати кор ба суд нишондод диҳед. оиди ҳолати кор чунин гуфта метавонам ки судшаванда раҳимзода умари умед ҳамдеҳаи мо мебошад. дар заминҳои корами обии хоҷагӣ деққонӣ бобои эргаш дар майдони 010 га ки таъкурсии битонӣ барои 3 ҳуҷра манзили истиқоматӣ сохтааст. сохтмонро беҳуҷҷат карда будааст аз рӯи фаҳмиши ман. аммо манам дар ҳамин наздикии деҳаи амиё зиндагонӣ мекунам. манам манзили истиқоматӣ сохтам, аммо ҳуҷҷатҳои ҳуқуқмуайянкунанда ба расмият даровардам, баъдан ба сохтмон шурӯъ кардам. агар ба ман мегуфт ки мақсад кадом ҳуҷҷатҳои лозима барои сохтмон лозим мебошад, ман фаҳмонда медодам, аммо номбурда ягон чи аз ман напурсида буд дар вақти сохтмонаш. марҳамат айбдоркунандаи давлатӣ, ба шоҳид савол доред? шумо чанд сол аст ки дар ҳамин деҳа зиндагонӣ мекунед? ман аз лаҳзаи таваллуд то ин замон дар ҳамон деҳаи мазкур зиндагӣ мекунам. қитъаи замини ишғолкардаи судшаванда ба кадом заминҳои хоҷагии деҳқонӣ тааллуқ дорад? ба хоҷагии деҳқонии бобои эргаш тааллуқ дорад. ҳимоятгар, ба шоҳид савол доред? шумо ҳамчун ҳамсояи судшаванда раҳимзода умед, оиди хислату рафтори судшаванда ба суд чӣ гуфта метавонед? ӯ дар корҳои ҷамъиятӣ деҳамон фаъолона иштирок мекунад, хислати мусбӣ дорад, калонсолонро ҳурмати эҳтиром мекунад, аммо мумкин ки аз ҳисоби надонистани қонун ба чунин хатогӣ роҳ додааст.
марҳамат шоҳид метавонед дар толори маҷлиси судӣ нишинед ё баромада равед. далелҳои дар қабати парвандаи ҷиноятӣ мавҷуд буда эълон карда мешавад. Бо диққат гӯш кунед. қарор дар бораи оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ, гузориши намояндаи кумитаи идораи замини ноҳия санад аз 23 августи соли 2018 ва протоколи аз назаргузаронии ҷои ҳодиса бо аксҳо. иштирокчиёни мурофиаи судӣ барои пурра намудани тафтишоти судӣ боз ягон арзу дархости иловагӣ доред? айбдоркунандаи давлатӣ. муҳтарам суд, ягон арз дархости иловагӣ надорам. судшаванда ягон арзу дархости иловагӣ доред? дорам муҳтарам суд. марҳамат. ба гуноҳ пурра иқрорам. аз кардан пушаймон. барои чӣ? нав дар маҷлиси судӣ дарк кардам ки дар ҳақиқатан ман ғайриқонунӣ амал кардам. яъне ба гуноҳатон пурра иқрор аз карда пушаймон. марҳамат шунед. ҷабрдида арзу дархости иловагӣ доред? арзу дархости иловагӣ надорам. ҳимоятгар. ман ягон арзу дархости иловагӣ надорам. суд фикри иштирокчиёни мурофиаи судиро шунида дар ҷояш таъин кард. тафтишоти судӣ ба охир расида эълон карда шуда, суд ба музокираҳои судӣ мегузарад. сухан барои эълон кардани нутқи айбдоркунӣ ба айбдоркунандаи давлатӣ Суҳроб Тоҳирӣ дода мешавад. марҳамат айбдоркунандаи давлатӣ. ман аз суд мепурсам ки ҳангоми таъини ҷазо нисбати судшаванда раҳимзода Умари Умед мувофиқи талаботи моддаи 61 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолатҳои сабуккунандаи ҷазо аз он ҷумла ки раҳимзода Умари Умед оиладор буда дар таъминоташ 5 нафар фарзанди ноболиғ дорад, бори аввал ҷиноят содир намудааст, ба назар гирифта шавад. ҳолатҳои вазъинкунанда дар кирдори судшаванда раҳимзода Умари Умед мувофиқи талаботи моддаи 60 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дида намешаванд. дар асоси гуфтаҳои боло аз суд мепурсам ки раҳимзода Умари Умед бо қисми 2 моддаи 338 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда нисбат аз ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 3 сол бо нигоҳ доштан дар колонияи ислоҳии дорои низомашон умумӣ таъин карда шавад. чораи пешгирӣ нисбати раҳимзода Умари Умед дар намуди бо забонхат тар накардани маҳалли истиқомат тағйир дода шуда ӯ фавран аз толори маҷлисгоҳи судӣ ба ҳабс гирифта шавад. саломат бошед. марҳамат шунед. сухан барои баромад ба ҳимоятгар дода мешавад. марҳамат ҳимоятгар. судшаванда раҳимзода Умари Умед бори аввал ҷиноят содир кардааст, аз кардааш сидқан пушаймон мебошад. ҳолати дигари сабуккунандаи ҷазо он аст ки дар таъминот ва тарбияи худ судшаванда 5 нафар фарзанди хурдсол дорад. як ҳолати дигараш қайд кардан ба маврид аст ки судшаванда ҳоло пурра гуноҳи худро дарк кардааст, ҷавон мебошад, аз ҷои зисташ хислатномаи хуб дорад. ҳамаи ҳаминҳоро ба назар гирифта бо дастрасӣ аз моддаи 61 ва 63 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз суд хоҳиш менамоям ки нисбати судшаванда раҳимзода Умари Умед дар содир намудани ҷиноят бо моддаи 338 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои ғайриҳабсӣ дар намуди ҷарима камтарин таъин карда шавад. раҳмат ба диққататон. саломат бошед. марҳамат шунед. сухан барои баромад ба ҷабрдида Саидзода Мирзо дода мешавад. марҳамат ҷабрдида. дар ҳақиқат ҳамин ҳамдиҳаи ман аз нофаҳмӣ ҳамин гуноҳро содир кардааст. ман мехоҳам ки дар асоси қонунҳои амалкунандаи Тоҷикистон ҷазо дода шавад. марҳамат шунед. судшаванда аз ҷо хезед. ба шумо сухани охирин дода мешавад. суд ба шунидани сухани охирини судшаванда шурӯъ менамояд. марҳамат. сухани охирин ба шумо. ман аз кирдори кардам сидқан пушаймонам. надонистаам кирдорҳоро содир кардам. чӣ хеле ки озин прокурор маҳрумӣ нисбатам аз шумо пурсидан. 5 фарзанди ноболиғ дорам, хурдсолам. ҳамашон дар таъминоти ман. падару модари пир дорам. онҳо низ дар таъминоти ман. ман дигар ин хел ҷиноят умуман содир намекунам. нисбатан ҷазои сабуки ғайриҳабсӣ таъин кардам. сухани охирин шунаванда ба охир расид. суд барои қабули санади судӣ ба хонаи машваратӣ меравад. хоҳишмандам авзуи бархезед. суд меояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед.
ҳукм аз номи ҷумҳурии тоҷикистон ноҳияи қубодиён бо дастрасӣ аз моддаҳои 332 336 338 339 341 342 343 344 347 348 350 ва 358 кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон суд ҳукм кард раҳимзода Умари Умед бо қисми 2 моддаи 338 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон гунаҳгор дониста шавад. Ба раҳимзода Умари Умед бо қисми 2 моддаи 338 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 2 солу 6 моҳ бо нигоҳ доштан дар колонияҳои ислоҳии дорои низомашон умумӣ таъин карда шавад. чораи пешгирии раҳимзода Умари Умед забонхат дар бораи тарк накардани маҳалли истиқомат тағйир дода шуда ӯ фавран аз толори маҷлисгоҳи судӣ ба ҳабс гирифта шавад. саршавии муҳлати адои ҷазои раҳимзода Умари Умед аз 25 октябри соли 2018 ба ҳисоб гирифта шавад. нисбати ҳукм дар давоми 10 шабонарӯз аз лаҳзаи эълони он вале барои раҳимзода Умари Умед бошад пас аз супоридани нусхаи ҳукм ба коллегияи судӣ оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди вилояти Хатлон тавассути ҳамин суд шикоят ва ё эътирози кассатсионӣ овардан мумкин аст. раиси кунанда Назариён имзо. марҳамат шинед. маҳкумшуда аз ҷо хезед. моҳияти ҳукм ба шумо фаҳмост бо ҳамин маҷлис судӣ пӯшида эълон карда мешавад.